Дар кӯдакӣ дуздӣ кардаед? Саволи ғайриоддӣ. Дуздӣ кардагӣ ҳастам. Чӣ дуздида будед? Андеша карда хушбахт. Шумо шубҳа доред ба хушбахтиятон? Не, чуба, шубҳа надорам. Се хислати бади мардҳо аз нигоҳи шумо? Банд будам, репетитсия ба будам. Музыка баланд буд, мебахшед, нашунидиям. Метарсидем мо. Яъне абрӯшонро чӣ кунанд? Калтакашон ҳами тофта гирифтанашон аз худи ки дасташон амбуру, ҳамо амбур қати тофта мегирифтанд. Телевизион ё Ютуб? Ютуб. Шумо метавонед барои ман як суол диҳед. Сенам улогani chiqmadingmi deyman? Не, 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 не. Не. Ман панikaga tushganim. Вай, Дилозобча. Якта масала ки занг задосик будам шумо ба. Ҳами моҳи апрел ба якта тӯй ҳаст. Ситораҳои шоу-бизнеси тоҷик, ҳунармандон, ҳаҷвнигорон, рӯзноманигорон, варзишгарон дар лоиҳаи Нигоҳи нав бо Салимҷон Саидов. Салом, азизони дил. Лоиҳаи Нигоҳи нав манзури шумоаст ва бо дархости сершумори мухлисон имрӯз мо даъват кардем бонуи хеле зебо ва хонандаи хеле хушовоз Гуласал Пулотоваро. Ассалому алайкум, хуш омадед ба барнома. Ассалому алайкум. Шуморо хуш омадед мегӯем ва ташаккур мекунем, ки даъвати моро пазируфтед. Раҳмат, саломат бошед. Ташаккур. Барномаи мо аз чанд бахш иборат ҳаст. Бахши аввал ин аст, ки ман барои шумо аз Нигоҳи нав саволҳои ғайриоддӣ медиҳам. Хоҳед, ҷавоб гӯед. Аслан хоҳед, нахоҳед ҳам бояд ки аслан ки ҷавоб гӯед. Ва навгунии дигар ин аст, ки ҳар лаҳзае ки вобаста ба кайфияти шумо, вобаста ба суҳбати шумо, вобаста ба кайфияти худам, ин зангулаи сеҳрнок дорем, мо пахш мекунам ва бояд шумо чор қатор ё ду қатор суруд хонед, ду мисра ё чор мисра суруд мехонед, хоҳ аз эҷодиёти худатон, хоҳ аз эҷодиёти ягон нафари дӯст доштаатон, фарқ надорад. Агар ҷавобҳо ҳам писанд наояд, ман метавонам ки пахш кунам ва шумо суруд хонед. Албатта, ин шӯхӣ аст. Хуб, ин вобаста ба кайфияти ману шумо аст. Агар шумо омода бошед, мо суолҳоро оғоз мекунем. Албатта. Суоли аввалин чунин аст. Дар мусоҳибае зикр мекунед, ки мактаби миёнаро бо забони узбекӣ таҳсил кардаед. Ҳамин давр аст? Кадом мактабро шумо таҳсил кардед? Рост, мактаби миёнии рақами 6 дар ноҳияи Спитамен, пештара Нов, дар деҳаи Куркат. Фаҳмо. Аз курси, аз курси гӯям, аз синфи якум то синфи 11 буд? Не, аз синфи якум то синфи нӯ хондагӣ ҳастам. Баъди хатми синфи нӯ ба коллеҷи санъат омадагӣ ҳастам. Шудаед. Фаҳмо. Хуб, чун шумо аллакай огоҳ ҳастед, барномаи мо озод ҳаст ва метавонед ки озод. Шумо ба фикрам ҳамаи то имрӯза чӣ корҳо буд, чӣ воқеаҳо буд, дар куҷо будам, чӣ хел будам, бо кӣ будам, ҳамаш огоҳ ҳаст ба фикрам. Бале, ҳатман ки мо мусоҳиби худро меомӯзем, албатта. Ман хурсанд. Куҷо шумо бо кӣ мусоҳиба кардаед, ба кадом барнома ширкат кардаед. Ман кӯшиш кардам, ки ҳадди ақал бештар ин маълумотҳоро барои худам пайдо кунам ва барои шумо он суолҳоро бештар пешниҳод кунам, ки шумо ё кам шунидаед, ё умуман нашунидаед. Чӣ ҳоҷати такрор аст, вақте ки шумо дар дигар мусоҳиба бо ҳамон суол беҳтарин мешуд. Бале. Хуб, саволи дигар. Шумо модар ҳастед. Бале, барои тарбияи фарзанд танқисӣ намекашед, вақтатон мерасад? Танқисӣ мекашам, албатта, аз ҳисобе ки моҳҳои июну, июлу, август ҳама бисёр вақт ҷудо карда наметавонам барои фарзандам, лекин дигар вақтҳо албатта кӯшиш мекунам, чӣ қадар вақтам бошад, барои фарзандам ҷудо кунам. Сарф кунед. Хуб, марҳилае ки тӯй зиёд мешавад, шумо маҷбур ҳастед, ки дар хизмати халқ бошед. Хуб, хурдакакро ки мебинад? Модарҷонам, албатта, зинда бошам. Бале, ба шумо кӯмак мекунанд. Бале, ин даъвати шумо аст. Хуб, санъат барои шумо чӣ маъно дорад? Санъат ин ҳаёти ман аст. Танҳо ҳамин? Албатта, ба фикрам, ин гапи кам шӯхӣ нест ё гапи бисёр маъно намедоштагӣ сухан нест. Ин ҳаёти ман. Фаҳмо. Пас месанҷем. Ҳоло боз саволҳое ҳаст, ки шуморо маҷбур мекунад, ки интихоб кунед. Аз ин лиҳоз ташаккур. Хуб, чун ҳаёти ман гуфтед, ман фикр мекунам, ки дар дохилаш ҳама чиз ҳаст. Албатта. Хуб, худро пас аз 5 сол чӣ гуна тасаввур мекунед? Баъд аз 5 сол? Бале. Нағз тасаввур мекунам. Дар куҷо, дар кадом қуллаи санъат? Дар қуллаи, албатта, орзуҳои зиёд дорам. Шумо бояд суруд мехондед. На. Савол. Бале, ин зангулаи мо бори дигар, ман фикр мекунам, ки Гуласалро ҳаяҷон пахш мекунад ва Не, ман аллакай ба дунёи тасаввурот дода шудам, ки аллакай баъди 5 сол чӣ гуна бошам. Бале, аз ин лиҳоз ҳам мо зангуларо омода кардем, ки шумо вақте фикр мекунед, Аз ин дунё ба ин дунё парвоз кунед ва боз оед ба санъат. Хуб, марҳамат, як суруд мехонед. 4 мисра ё ки 2 мисра? Ғазал саро мастона, олам шавад девона, бе лаззати гуфторат дунёи дил вайрона. Офарин, ташаккур. Хуб, марҳамат, ман сипас кунун метавонам ки шуморо гӯш кунам, ки пас аз 5 сол мо Асалро дар куҷо мебинем? Шумо худатон. Орзуҳои зиёд дунё дорам ва кӯшиш мекунам, ки ба фикрам 90% ба худам вобаста аст, ба ҳамон орзуҳоям мерасам. Чӣ хел санъаткорӣ баъди 5 сол бузург мешуда бошам ё не, санъаткори ё машҳури машҳур мешуда бошам, ва 10% аз шароиту аз дигар чиз бошад. Хай, насиб, мебинем баъди 5 сол, агар барномаи шумо ҳам, илоҳо, умраш дароз бошаду меҳмон шавам, гуфта мегузарам. Ташаккур. Бале, шумо гуфтед, ки орзуҳо зиёд аст. Ман намепурсам, ки орзуҳои шумо чи аст. Мо пас аз амалишавиаш, ман фикр мекунам, ки мо шоҳид мешавем. Ташаккур. Хуб, бо кадом ҳофизони хориҷа суруд хондан мехостед, ё бо кадом, ё бо кадомҳо? Хориҷа? Бале, хеле мехостед. Не, бо ҳофизҳои хориҷа, бовар кунед, фикр накардиам. Фикр накардед. Лекин лекин мехоҳам, ки бо Юлдуз Усмонова суруд хондан мехоҳам. Фаҳмо. Бисёр дӯст медорам. Ин фикр ҳоло омад, ки шумо мехоҳед, ки бо Не. Фикр карда будед? Албатта, фикр карда. Фаҳмо. Агар, хуб, дигар ҳофизони хориҷа ё ин ки ватанӣ даъват кунанд, мепазиред ё ин ки не? Албатта, мепазирам. Мепазиред. Фаҳмо. Хуб, ҳофизоне, ки хеле мехоҳед, ки бо Гуласал суруд эҷод кунед, ман фикр мекунам, ки ин имконият аст, пешниҳод кунед. Хуб, ташаккур. Агар номатон Гуласал намебуд, кадом номро интихоб мекардед? Бовар кунед, дар бораи ин чиз фикр накардем ягон бор, ки чунки касе, ки номамро ягон бор мешунавад, дар ҳайрат мемонад: ҳам Гул, ҳам Асал, чӣ ба бо ду ами номе, ки аз ҳама беҳтарин аст, дар номи шумо муҷассам гуфта. Ва ҳама вақт хурсанд мешавам, ки ин номи ман Гуласал, падарҷони азизам ба ман номи Гул Асалро гузоштанд. Хушҳол ҳастед. Хуб, ташаккур. Хуб, тасаввур кунед, ки шумо номи Гуласалро намедонистед, аммо агар барои шумо интихоб мебуд, кадом номро шумо интихоб мекардед? Номи занона боз кадом ном барои шумо хеле писанд аст, ғайр аз Гул Асал, номи худатон? Албатта, ки номи худро дӯст медоред. Гуфтосиам ку, фикр накард. Фикр накардед. Хуб, бошад, бигзор. Ҳофизони мард ба ин савол ҷавоб нагуфтанд. Шояд ки он, ман манзурам он нафароне, ки даъват шуда буданд, ҳофизоне, ки пеш аз, қабл аз шумо дар сабти барномаи «Нигоҳи нав» даъват шуда буданд, ба ин савол ҷавоб нагуфта буданд. Шояд шумо савол ҷавоб мегӯед ё шояд шумо ҳам рад мекунед. Дар гардеробатон, яъне ҷавони либосҳоятон, қиматтарин либоси шумо чанд пул аст, чанд пул арзиш дорад? Гаронтарин либос. Як либосам ҳаст, худи матояш 5000, то духтанашу то тайёр шуданаш, ба фикрам, ай зиёдтар 7000 сомон. Сомонӣ шуда. Фаҳмо, 7000 сомонӣ. Хуб, духтарҳо, ин маълумот барои шумо буд. Ташаккур. Албатта, ман фикр мекунам, ки либосҳои занона нисбат ба либосҳои мардона қиматтар. Албатта. Аст, бале. Хуб, савол ғайриоддӣ аст. Занҳо 5 дақиқа интизор шав гӯянд, чанд соат интизор шудан лозим меояд? Ба ман расо 1,5 соат вақт мерад, бовар кунед, ман дигар занакои намедонам. Фаҳмо, яъне барои шумо, агар шумо гӯед, ки 5 дақиқа интизор шав, 1,5 соат барои шумо интизор шуд. Фаҳмо. Ман медонам, ки анамон вақташ наздик шавад, 5 минут ба тайёр шав, ман медонам, ки аммо 1,5 соат пеш ман тайёрӣ мебинам ва аммо 5 дақиқаям хуш мекунам, аммо 1,5 соат. Хуб, 1 соату 35 дақиқа мешавад. Ташаккур. Идомаи мантиқии ҳамин суол: барои макияж чӣ қадар вақт шуда мекунед ҳар рӯз? Гуфтосиям ку, барои тайёр шудан, умуман барои тайёр шудан ҳам макияж медарод, ҳам либоспӯшӣ интихоб кардан, ороиши мӯ, албатта, ё ки румол бастан дар кор, ин ҳамаш 1,5 соат. Фаҳмо. Ва вобаста ва гӯем, ки интихоби либос, ин мешавад, ин намешавад, ҳамин гуна интихоб мекунед ё анамин мешавад мегӯед? Не, худе ки ман ба куҷо мерам, худи анамун аудитория чӣ хел чиза қабул мекунам. Хай, ба барномаҳо, албатта, дигар чиз, ба тайёриҳо, репетитсияҳои консертӣ, албатта, дигар либос, ба тӯю маъракаҳо дигар либос, ба саҳна боз дигар. Вобаста ба кору ба ҷои ҳамон мерафтагиам. Макон ва ҳолат. Албатта. Ташаккур. Кадом сурудро мехонед? Ҷанон bo'laman deb hammani kuydirasanmi? Kuygan bu faqirlarni yana yondirasanmi? Daming shulki 100 yilga davor shundoq yurasanmi? Yosh boshing bilan har yerda yolg'iz yurasanmi? Ey mehri hilol ko'chasidan o'tmaganim kelvoy oy yoray. Ташаккур, садоятон хаста набошад. Хеле марғуладор ва зебо. Ташаккур. Раҳмат. Хуб, ҳоло мо аз гуфтем ки шумо гуфтед ки масалан занҳоро 5 дақиқа маро бошад 1.5 соат. Пас савол ин гуна аст, боре шудааст ки шумо ба тӯй дер мондед? Агар ҳа, соҳиби тӯй чӣ гуфт ба шумо? Афсӯс ки ҳа. Хуб, чӣ ҷанҷол шуд? Чӣ шуд? Ин дар моҳи август буд, ба фикрам то обед, то нисфи рӯзӣ дар шаҳри Истаравшан буд ва бегоҳӣ дар шаҳри Исфара буд. Ана ҳамон ба фикрам аз раҳ дуриш ба фикрам камтар дер мондем. Аммо тӯй бисёр бо файз гузашт. Соҳиби тӯй, албатта соҳиби маърака, дар охири тӯй омада кайфияташ хуб буд. Миннатдорӣ баён кард ки хай камтар моям зиқ шудему шумоям зиқ кардем ки барои тез омадан бисёр мошинро тез ронда будем. Хай гузашт. Фаҳмиданд шуморо? Албатта фаҳмиданд. Хуб, бигзор бошад. Ташаккур. Хуб, шумо китоб мехонед? Китоб мехонам. Ҳоло кадом китобро хондед, агар махфӣ набошад? Китоби Муҳаммад Юсуф. Ин китоби ин шоири аз ҳама дӯст доштатарини ман, шоири ӯзбекзабон ҳаст ки бовар кунед ҳар боре ки шеърашонро мехонам худе ки барои ман ё аз забони ман навистагӣ поин мешам. Барои ҳамин. Хуб, аслан ки муваффақияти шоир ҳам ҳамин аст ки яъне хонанда дарк кунад ки ӯ барои ӯ навишта шудааст. Албатта. Бале, ташаккур. Хуб, бештар кадом дуои модаратон ба шумо писанд аст? Ман медонам ки ҳамааш, бештар кадомаш? Ҳама вақт аз хона берун мебарам, якум дуои модарам. Худованд нигаҳбони ту бошад. Анамин дуои модарам бисёр ба ман маъқул аст. Баъд дуо мекунанд ки инсонҳои нокас ва номардро рӯбарӯ накунад. Анамин бисёр бароям гаронтарин дуо ҳаст. Фаҳмо. Хуб, пас идомаи мантиқӣ боз ҳам ҳамин суол. Мусаллам аст ки дар кӯдакӣ мо хеле модарҳоямонро ғам додаем, зиқ кардем. Боре ҳам шудааст ки шумо аз модаратон бахшиш пурсидаед? Чӣ гуфта агар? Ҳама вақт, ҳама вақт азоб додагӣ будем. Мо аз ҳисоби ки 7 нафар духтар будем, хай албатта ин сир нест, мафӣ нест. Бепадар калон шудем. Модарам бисёр сахтгир буданд. Бисёр калтак хӯрдагӣ ҳастем, шатта хӯрдагӣ ҳастем. Бисёр вақте ки мешинем хоҳарон ҳаму ёдрас мешем аз даври ҷавонигиё мо модарамо чӣ хел зада будам, моя чӣ хел калтак хӯрда будем, чӣ хел гурехтагӣ будем. Баъд модарам мегӯяд ман бекор ба анамин чиза тарбия додагим не, хай ганда шудагит не ягонта. Ҳамон вақт мегӯем ки не буваҷон, мебахшед, аммо хафа нашаведу. Барби аз хотир набаромаданаш дар кор барои фарзандо моя, мо дар оянда барои тарбия додана моя. Хай ҳозир задан ё латукӯб кардан албатта ба фикрам шарт нест. Албатта замона дигар шудааст. Як гала дигар шудааст. Фаҳмо. Ҳамин чиза агар ёдрас бошем, камтар модарам меранҷидагӣ бошанд, бахшиш мепурсем. Яъне шумо кӯдакатонро намезанед? Мезанам. Мешавад. Кам кам фақат. Фаҳмо. Яъне гӯем ки метарсонедам бо ҳамин кор ки ягон кори ин албатта задан ҳисоб намешавад, камтар мат гуфта мемонем. Фаҳмо. Сиёсат карда мемонам гӯяд. Хуб, бошад. Се хислати бади мардҳо аз нигоҳи шумо. Се хислати бади мардҳо. Бади мардҳо? Бале. Албатта номардии мард. Баъд ваъда дода, аз ӯҳдаи ваъдааш намебурад. Ваъдахилофӣ, номардӣ, боз чӣ? Дохили ҳамон номардӣ шумо чиро дар назар доред? Дохили номардӣ мардии худашро эҳсос карда наметавонад, вазифаашро аз хотираш ҳама вақт фаромӯш мекунад. Ҳамчун мард дар зиндагӣ ба занаш, ба фарзандаш, ба хешу табораш ва барои модараш ақаллан сухан мекунанд: ман дигар мешавам, ман дигар мешавам. Не ки аз ӯҳдаи ҳамон дигар шудан ва шароит дораду намебурад. Ман мебинам зиндагӣ ба анамин чиз камтар дилама хира мекунад, бад мебинам. Фаҳмам. Дигар хислатҳояш охир, хислатҳои мардҳо маъқул аст охир ба шумо? Будагист охир хислатҳое ки мақбулатон ҳаст? Албатта, марда мардигиш мард мекунад. Бале, ташаккур. Хуб, шумо боре ҳам шуморо пас идомаи боз ҳам ҳамон суол, шуморо боре ҳам ҷинси муқобил, яъне мард ё ин ки бача мезадааст? Писарбача. Ман? Бале. Задагӣ буд. Синфи 7 будем, як ҳамсинфам буд, Улуғбек ном дошт. Вай бача бисёр мехост ки ми синфба гапаш гап шавад, лекин ман аз синфи 1 то синфи 9, агар ҳамсинфҳои ман дидосигӣ бошанд, суханҳои мара мақбул мебинам. Ман аз синфи 1 то синфи 9 сардори синф будагӣ. Ба ҳамон бача маъқул набуд анамин чиз. Ӯ мехост ки ӯ сардор бошад? Ӯ мехост ки, лекин донишаш хуб набуду камтар хел бачаҳо ба мешад ку ғурури сардоршавӣ бисёр буду, аз ҳисоби донишаш нағз набуд, аз ҳисоби мен намешуд. Аз ҳисоби анамин чиз калтак хӯрдагӣ ҳастаму, лекин вай бача бисёр бисёр пушаймон шуда ки афсӯс ки калон шуд, одобаш беҳтарин нашуд, ҳатто ки як ҷиноят карда ба ҳабс рафт. Ҳабс рафт. Аз ҳамун ҳабс дигар ҳам синфҳои ман ба хабаргирӣ мерад, узри худашро фирсондааст. Албатта ман бахшидам, аз хотирам албатта буромадагӣ аст. Яъне шумо бо ҳамсинфон ҳоло ҳам вомехӯред гоҳ-гоҳ? Албатта, албатта, гоҳ-гоҳ, аммо бисёр кам. Кӯшиш мекунам ки бисёртар шавад, ақаллан дар тӯи маъракаҳошон иштирок кунам. Фаҳмам, ташаккур, саломат бошед. Хуб, шумо одами хушбахт ҳастед? Саволҳо мақбул нашуд ба шумо? Хушбахт ҳастам. Хуб, кадом сурудро мехонем? Имрӯз шумо хеле зиёд фикр мекунед. Аслан шарти мо ин аст ки пас аз пахш шудани зангула бояд шумо суруд хонед. Бале. Хуб, бори дигар ман пахш мекунам. Ҳаргаҳе дерои ҷонам интизорат мешавам. Хеле зебо. Ин суруд хеле зебо ва воқеан клипаш ҳам, ҳатто видеонавораш хеле зебо аст. Бале, ман фикр мекунам ки мухлис аз забони занҳое ки бисёр хушбахт ҳастанд, аз забони онҳо сароида шудааст. Ва ин ба шумо ҳам дахл дорад албатта. Албатта. Ташаккур. Хуб, шумо хушбахтед? Хушбахт. Бо овози баланд гӯям. Чаро андеша карда хушбахт? Шумо шубҳа доред ба хушбахтиятон? Не, шубҳа надорам. Хушбахтии ман ҳамин, сиҳату саломат ҳастам, наздикони ман сиҳату саломат ҳастанд, фарзанд дорам, номи модарӣ дорам, албатта кам бошад ҳам, бисёр бошад ҳам, мухлисон дорам. Ҳар як мухлисамро ман аз Худованд талабидагӣ ҳастам, аз Худованд пурсидагӣ ҳастам. Хушбахттарин ҳастам албатта. Ташаккур ба шумо ва мухлисонатон, албатта мо солимиро таманно мекунем. Ташаккур. Аммо ин ҳоло интиҳои барнома нест. Хуб, маънии ҳаётро бо се калима иброз кунед. Маънии ҳаёт сиҳату саломатӣ, оила, обрӯ. Обрӯ. Фаҳмо. Хуб, савол медиҳам бо се намуди ҷавоб. Ин суоли ман: ҳангоми хоб Гуласал Пулотова хӯрок мекашад? А. Хӯрок мекашад, Б. Дандонашро мехояд, В. Гоҳу гап мезанад. Ягонташ не. Воқеан шумо ором хоб мекунед? Бовар кунед, ҳамин чиза бисёр дар оилаи ман бисёр кас нақл мекунад. Ҳатто ки мо ба хонаи дугонаам вақти донишҷӯӣ шабхора мерафтем, онҳоям ё то ба як тарафа хоб мери, як тарафа мехези, чихе ягон ҷо дар намекунад, охи одам меҷумидагист. Мо тарсидем ки хабар гирифтем, ту зинда мегуфта. Ҳамин суханҳоро шунидагӣ ман. Яъне таб кунед ҳам гап намезанед дар хобат? Бовар кунед, дар ҳаётам як ду бор таб кардагӣ ҳастам. Ана ҳамонам таби хеле баланди не ки ман то гап зада наравам. Фаҳмам. Яъне Гуласал Пулотова ором мехоҳад. Бигзор ором хобед, албатта ки. Хуб, ташаккур. Дар кӯдакӣ дуздӣ кардаед? Саволи ғайриоддӣ. Дуздӣ кардагӣ ҳастам. Чӣ дуздида будед? Ба фикрам, ин чиза як дар барнома гуфта гузашта будам. Бале, ман як бор дуздӣ кардагӣ будаму то охир ба ми хотирам ба мондагӣ, ҳаётам ба мондагӣ. Фаҳмом. Ёдрас шуда намехоҳед, ки он чиз чӣ буд дар кӯдакӣ? Не, чува, забонам гум шудагӣ, забонам гирифтагӣ. Ҳамон вақт. Гап мондагӣ ма ҳами ягон, ба фикрам, 10 дақиқаҳо шафтолу дуздидем. Хай, шафтолуро ҳамаамон дуздидем. Хай, бача будем, ҳа. Бале. Майдача будем. Ман ҳоло ҳайрон шудам, ки Гуласал. Хай, шафтолу, чормағз, ин чизое ки мо хеле дуздидаем, бале. Хуб. Вақте телефонатонро намегиред, баҳонаи ҳамешагии шумо ё баҳонаи асосии шумо ба он нафаре, ки мепурсад, ки чаро банд будам, репетитсия ба будам. Музыка баланд буд, мебахшед, нашунидиям. Бо як ҳозир бисёр қош шудагӣ, неки дар ҳақиқатам ҳамин аст. Бисёр духтарчам бозӣ мекунад телефонаю, вақте телефон занг мешавад, ё ёнашро зер мекунад, ё аз рӯи телефон мегирад, ман бехабар мемонам. Яъне беовоз мекунад? Ана, хеле беовоз мекунад. Ин ҳолат ҳам ҳаст, бале. На ҳамеша гӯяд, ки баҳона мекунам, баъзе воқеъ мешавад. Баъзе баъзе мешавад. Бале, хуб, ташаккур. Мо дар боло аз гӯем, ки сахтгирии модаратон ҳарф задем, чун шуморо модар албатта тарбия карданд, ба воя расониданд. Аз кадом сиёсати модар метарсидед, Гуласал? Сахт метарсидед, ҳама хеле сиёсатшон буд? Аз қош қовоқи модарам бисёр сахт метарсидем. Яъне абрӯшонро чӣ? Калтакашон ҳами тофта гирифтанашон, ҳами худе ки дасташон амбуру ҳамо амбуру қати тофта мегирифтанд, ҳамин чиз метарсидем. Яъне дасти мардона доштанд? Ҳама хел дасти мардона доштанд. Фаҳмо. Хуб, мо дуо мекунем, ки дигар ҳатман кешата нахӯред. Дар кор ме? Ӯзбекиш ба буромақанд мегуфтанд, буромақанд дар кор ме? Ё як бор чашида диданат дар кора, ҳамин суханошон буд, метарсидем. Метарсидем. Баъд кабуд мешуду, ҳафта ҳафта меистод вай. Фаҳмо. Хуб, ташаккур, Гуласал. Шарти дигари барномаи мо як шарт ҳаст. Як шарт вобаста, гӯем ки, ба даъвати меҳмон тағйир ёфта меистад, вобаста ба кайфияти ман албатта тағйир ёфта меистад. Ба ҳар ҳофизон, чун шумо намедонам огоҳ ҳастед ё нестед, як шарт ҳастед. Нафаре ба нафаре занг мезанад, нафаре чӣ коре мекунад. Шарт барои шумо имрӯз ин гуна аст: чун шумо бону ҳастед, мо шуморо хеле ғам намедиҳем, камтар ғам медиҳем. Шумо ба бонуи дигар занг мезанед, ба Дилноза Каримова занг мезанед ва он нафарро рози таклиф мекунед, ки бемузд ба тӯй хизмат кунанд. Гӯед, ки тӯи ҷиянам аст, тӯи ҷиянам аст, гӯед, намедонам, ё тӯи ягон хоҳарчам аст, гӯед, чизе ки мегӯед, хулас пешниҳод кунед ва мо мефаҳмем, ки Дилноза чӣ кор мекунад. Хуб, шарти шумо ҳамин гуна аст. Марҳамат, интизор мешавем. Мегирифтанӣ бошам. Алло. Алло. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Дилноза апа. Қалайсиз? Rahmat. Rahmat. Nima, unga chiqdingmi? Unga qolgani? Sen ham ulg'ayganini chiqmadingmi deyman? Не, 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 не. Не. Ay, tavba. Man panikaga tushganim. Vay, Dilnoza опа. Якта масъала, ки занг задосик будам шумо ба. Ҳами моҳи апрел ба якта тӯй ҳаст, вай, бепул. Ҳамон ба хизмат карда метидми? Бепул бошад, меям. Бепул бошад, шумо хизмат мекунед ми? Бале, ким тӯя? Якта одами наздикама тӯяш. Гардам шумо ба, Дилноза апа. Ман аз барномаи «Нигоҳи нав». Ино шарт монданд, ки кани пурсе, чӣ ба шумо розигӣ метиҳам ё не. Дидед, Ташаккур, Дилноза, ташаккур. Мо хеле сипосгузор ҳастем аз шумо. Раҳмат, раҳмат. Манам барои шумо хизмат ба ҳама вақт. Раҳмат, апаҷон. Шуморо ҳам интизорем. Ташаккур. Раҳмат. Медонем. Ордро пурсидам, шумо фаҳмидед? Бале, чун имрӯз, бале, чун имрӯз ман кам кам мефаҳмам. Чун имрӯз бале коронавирус ҳамаро хеле парешон кардааст. Ман чӣ мегӯям, Гуласал, ман фикр мекунам, ки хеле эҳтиром кунед ва хеле қадраш кунед, зеро ки бе ягон суоли зиёдатӣ. Бале, баъд гуфтанд, ки бепул бошад, албатта гуфтанд. Фаҳмом, бале, беҳтарин. Ман фикр мекунам, ки беҳтарин дугона ҳастед. Ташаккур. Хуб, аз уҳдаи шарт баромадем ва раҳмат. Навбат расид ба саволҳои мухлисонатон. Мо пешаки эълон дода будем, анонси барномаро дода будем. Хеле суолҳо зиёд ҳаст. Ман албатта мухтасаран баъзеашро, он саволҳое ки нисбатан ҷолибтар аст, барои шумо пешниҳод мекунам. Ва азизони дил, инак Гуласал ба саволҳои шумо ҷавоб мегӯянд. Шумо моро пайгирӣ кунед. Хуб, саволи аввалин. Салом аз шаҳри мусофирӣ. Як саволи аҷиб дорам. Мувофиқ ба барнома, ки бепарда ҷавоб медиҳтон, аллакай мухлисони мо фаҳмиданд инро. Ташаккур. Хуб, ҳамон букети гулҳое, ки дар консерт ба шумо тӯҳфа мешавад, беҳад бисёр аст. Онро чӣ кор мекунедтон баъди консерт? Гулҳоро ҳаракат мекунам, ки мо духтарое, ки ба ман ёрдам медиҳад, медонед, ки ба якта ман вобаста нест консерта хуб гузаштанаш. Дар он ҷо устозҳо ҳастанд, муаллимҳои рақс ҳастанд ва дили онҳоро гирифтан мехоҳам. Гул, ба фикрам, мухлисҳои ман ба ман мебиёрад ва ман ҳақ дорам, ки аз ҳамон барои хушрӯ гузаштани консерт хизмат кард, тақдим кардан ба ҳақ дорам. Баъзеҳошонро албатта тӯҳфа мекунам. Фаҳмом. Баъзан мешавад, ки гулҳоро мефурӯшед? Ё худо нигоҳ дорад, охир. Шӯхӣ аст, ман медонам, бале, ман шӯхӣ мекунам. Ки охир тӯҳфаро боз мефурӯшад? Ҳатто тӯҳфаро тӯҳфа чӣ мекунад? Хай, мумкин бошанд, лекин ман мегӯед, бале. Хуб, Ситораи Зарафшон менависад: салом ба кулли дӯстдорони санъати воло. Хоҳиши мо ягон рубоёти зарафшонӣ месароидед, бисёр хушҳол мешудем. Бо шумо муваффақият орзумандем. Бо эҳтиром, админи ҳамин канал банда Достон Шодиев. Пешравӣ насибатон бод. Ташаккур гуфтам. Куштаи мана рақсотун, рақсои бебаҳотун, остина чарх гардунед, мурамда остинотун, мурамда остинотун. Ташаккур. Раҳмат. Саёдатон хаста набошад. Хуб, салом, ман Муҳаммадҷон аз ноҳияи 13-ум нависанд. Шумо ба тӯй бепул меравед? Бемаблағ? Бепул, ҳа, чубоне бисёр рафтагӣ ҳастем. Шиносҳо? Шиносҳо дар оғози коромон албатта рафтагӣ ҳастем. То ҳолам ҳаст. Фаҳмо. Шиносҳо кам бизиёд ҳаракат мекунем. Бале. Охир ҳама чиз гӯем, ки бо ба пул вобаста нест, албатта. Бале, дар зиндагӣ на ҳама чиз бо пул вобаста аст. Хуб, Орзу менависанд: салом, Салимҷон, чӣ хел шумо нағзме? Аз Гуласал Пулотова як хоҳиш мекунем, 4 мисра суруди модарро мехондан хеле хуб мешуд бо овози зинда. Раҳмат. Як суруди модар ба наздикӣ, ба фикрам, вай мекунам. Пахш мешавад? Не, овозашро сабт мекунем. Ҳоли бовар кунед, анакун тайёр омӯхта истодаед? Омӯхта истодем, тайёр карда истодем. Ҳоли 100% тайёр не. Суруди нав? Суруди нав ба нав аз тандор канда барои шумо дар нигоҳи нав пешниҳод мешавад. Ина бинед, чӣ хеле хушбахт шумо. Бале. Шаҳди тарона дорад ширин саломи модар, аз гул нишона дорад ҳусни каломи модар. Шаҳди тарона дорад ширин саломи модар, аз гул нишона дорад ҳусни каломи модар. Ташаккур. Саломат бошед, садоятон хаста набошад. Ташаккури зиёд. Хуб, ман ана ҳамин зарфро оҳиста гузорам, гуфтосиям, ки садояш набарояд, ки ба Гуласал халал нарасонем. Ташаккур. Салому алайкум аз Германия. Гуласалхон, ҳофизаи хушхиром, як суруд бо номи Падарҷон хонед, танҳо рақси тӯёна навиштам. Рақсӣ бошад? Бале. Шоди давлатам шумо, шавкату нусратам шумо, шоди давлатам шумо, шавкату нусратам шумо, иззату ҳурматам шумо, падарҷону модариҷон. Ташаккур. Саломат бошед. Хуб, Махсум менависанд: Гуласал, барои чӣ консерти шумо тариқи фонограмма меравад? Анамин саволотон, ба фикрам, манба аз ҳама муҳимтар буд. Ҷавоб додан мехостам анамин савол ба. Анамин Консерт фонограмма мерад ё зинда барои мухлисон садо медиҳад, ин бисёр фарқи зиёд дорад аз ҷиҳати маблағ. Якумаш ин ки барои зинда садо додани консерти ҳисоботӣ барои мухлисон камаш, ба фикрам, дар 4 ё 5 моҳ фақат тайёрӣ сурудҳои ҳамун тайёр шудагӣ бо ҳамроҳии навозандаҳо, навозандаҳоям бошанд чандта, унҷа як 10 нафар ансамбли асбобҳои миллӣ қатъӣ бошад, баъд оркестр бошад бо як 10-20 нафари дигар, ин бисёр маблағи зиёд талаб мекунад. Ба ҳар як навозанда ҳаққи кораш ақаллан ба 2 соат, 3 соат ин 200 сомониро ташкил кунад, ба репетитсия, ба тайёрӣ. Шумо ба ҳисоб гиред, ки дар 4 моҳ ин чӣ қадар маблағ мешавад. Чиптаи нархи мо, албатта, гарон нест, бисёр дастрас аст. Аз ҳисоби ҳамин баъд дар консерт, албатта, экран лозим аст барои ороиши саҳна, либосҳои хушрӯ лозим аст. Хай, нарху навои либосҳоям гуфта гузаштем. Барои хушрӯ гузаштани консерт, як барномаи беҳтарин шуданаш бисёр маблағи калон дар кор мешавад. Баъд мо ана ҳамон маблаға барои рӯпӯш кардан маҷбур мешем, ки хизматрасонӣ дар тӯи маъракаҳо анамон гонорари мо, нарх навои тӯйгузаронии мо баланд бардоштанд. Ин, албатта, мардум маъқул намешавад. Аз ҳисоби ҳамин мо то ҳолӣ тайёр не ки 100%, лекин ман ҳаракат мекунам, кӯшиш мекунам, ақаллан якчандта суруд бо овози зинда садо диҳад. Баъд ҳамин чизро гуфта гузаштам мехостам, ки мухлисоне ки, тамошобиноне ки кадом сароянда, ман якта аз худам омада сухан намекунам, албатта, зинда гӯш кардан мехоҳед, шумо ба тӯи маъракатон шумо метавонед, 100% шумо ҳақ доред, анамон 100% зинда бошад. Шумо анаҳамон ба тӯетон як моҳина ақаллан пеш, 2 моҳина пеш рафта заказ мекунед, таклиф мекунед, яъне ки ба тӯетон. Баъд навозандаҳорам ба ҳисоб мегиранд, тайёрӣ мебинанд махсус барои тӯи шумо, албатта, зинда суруд иҷро мекунанд. Лекин ҳозир ҳам тӯи маъракаҳо, албатта, бесурудҳои зинда намешавад. Ман шахсан худам дилам пур намешавад. Дархост ҳам мешавад, ки фалон суруд. Албатта. Фаҳмо, ташаккур. Ман фикр мекунам, ки он нафаре ки суол дод ва он нафароне ки ҳамин чизро фаҳмидан мехостанд, фаҳмиданд. Хуб, Оразбек менависад: «Салом алайкум, апаи Гуласал, шумо чаро бо Ғолибҷон Юсупов дуэт намесароед ё ин ки дар нақша аст?» Ғолибако қати? Бале. Не, бовар кунед, ягон бор фикр накардаям. Аз тарафи онҳоям таклиф пешниҳод нашудааст, таклиф нашудааст. Салом, таклиф шояд, рад наметунед? Хай, албатта, дида мебироем. Ман бисёр ҳурмат мекунам ҳамчун инсон, ҳамчун сароянда, албатта. Фаҳмо, ташаккур. Хуб, Панҷа Кент менависад: «Салом алайкум, апаи Гул Асалхон, ба шумо якчанд савол доштам. Ман номи шуморо шунида, номи духтарчаамро Гул Асал мондам, аммо шумо зид нестед?» Ин аввалин савол. Не, албатта. Ва гӯяд, ки шумо ӯзбекзабон ҳастед ё тоҷик? Ман дар мактаби ӯзбекӣ, гуфтед, хатм кардагӣ ҳастам. Тарафи дадам, албатта, биби ман тоҷикзабон ҳастам, миллаташон тоҷик аст, тарафи модарам ӯзбек. Фаҳмон, яъне бо ҳар ду забон метавонад ки озод, худи шумо шоҳид ҳастед, ки озод ҳарф мезаданд дар барнома. Бале, ягон намуд аксент нест. Хуб, ба тоҷикӣ ҳам, ба ӯзбекӣ ҳам гап задам. Бале. Хуб, Суҳроб менависад: «Салом, Ҳофизаи ширин, шумо ё аз дӯстонатон ягон вақт шуда буд, ки яъне шумо аз ягон дӯстонатон пул, маблағ қарз пурсидед? Онҳо чӣ гуфтанд? Саволро пурра гӯед.» Ҳа, як дугони вай доштам, Дилноза, Садорат, аз ноҳияи Ғончӣ буданд он кас, онҳо аз Ғончӣ буданд. Дилноза рад кардагӣ буд, албатта, ин аз хотирам намебарад. Садорат ҳамин охирин маблағашро, рӯзҳои охири ҳафта буд, ба ман дода буд. Фаҳмам, дода буд, яъне рад накард. Даври донишҷӯӣ, албатта, дар ҳама мешавад ин воқеа. Ин чизи пӯшида нест, ин зиндагӣ аст. Танҳо як бор шудагӣ аст. Фаҳмам. Хуб, Алиҷон менависанд: «Салом, махфӣ набошад, ба тӯи баъд чанд пул меравед?» 92 770 98 15 занг занедон, ҷавоб медиҳам. Ана таблиғ. Хуб, занг занед ба администратори Гуласал, ба шумо ҷавоб мегӯяд. Хуб, ман фикр мекунам, ки хеле ҷавоби моҳирона буд. Хуб, саломи маро ба бонуи ҳунар расонед ва аз он кас пурсед, ки аввалин суруди он кас соли чанд сабт шудааст ва он чӣ ном дорад. Бобоҷон менависам. Аввалин сурудам суруди модар буд. Сабташ нест, ба фикрам. Сабташ бо овози зинда якумин бор бо ҳамроҳи гурӯҳи Садои Суғд дар стадиони варзишгоҳи Спартак дода буд. 9 май буд, ба фикрам. Иди. Хуб, ташаккур, идома медиҳем. Заҳира менависанд: салом, бучаи азизи ман Гуласалҷон, агар мумкин бошад, ба шумо якчанд суруди эронӣ ҳам эҷод мекардед барои мо, мухлисони эронӣ. Зинда бошед. Заҳро, ба фикрам. Заҳра, бале, Заҳра. Эронӣ ҳастам. Месароем, Заҳроҷон, барои шумо месароем, албатта. Хуб, ташаккур. Шах менависад: салом, саломи худамро ба бонуи ҳунар мерасонам, мехостам пурсам, ки ҳаққи хизмат. Хуб, аллакай гуфтед, ташаккур. Ассалому алайкум, хоҳари азиз, овозатон зебанда, бисёр ширин, чаро шашмақом намехонед, илтимос, шаш мақом ҳам сароед. Шаш мақом месароем ку. Бале, хуб, шояд он нафар нашунида бошанд. Асад менависад: братишка, ин саволама, илтимос, ба гӯши Гуласал расад, эҳтиромона хоҳиш мекунам. Гуласал апа, ба номатон садқа, ман як аз мухлиси ашаддитарин ва ошиқи ашаддитарини шумо мебошам. Чӣ мешуд, ки як саломи шумо танҳо барои ман, агар имконият бошад, менависанд Асад. Салом, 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 сета салом барои шумо. Хуб, ташаккур. Ва дар гӯем, ки ин суолҳо буд аз ютуб канали Нигоҳи нав. Ҳоло суолҳое ҳаст дар фейсбуки Нигоҳи нав. Чанд соли дигар ман барои шумо гузор мекунам ва боқӣ монда суолҳоро ихтисос мекунем. Хӯроки дӯстдошта ва ба кадом намуди варзиш машғулед, менависад Сангинзода Бахтиёр. Дӯст намедорам, бовар кунед, варзишро ю, лекин ҳаракат мекунам, кӯшиш мекунам, ки тез тез давида истам. Хӯрок? Хӯрок дӯст дошта. Манту буд. Ман бисёр гуфтага ҳастам, агар шумо аҳамият дода бошед. Бале, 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 ин суолҳои, гӯем, ки мухлисонатон аст. Агар ба ман вогузор мекардед, ман умуман ин гуна суолҳоро барои шумо намедодам. Хуб, Гуласал хатм кардаи кадом донишгоҳ аст? Ба ҷуз сарояндагӣ бо чӣ кор машғул аст? Донишгоҳи давлатии Хуҷанд, факултети санъат. Тамом. Ғайр аз сарояндагӣ бо кадом кор машғул аст Гуласал? Сарояндагӣ, боз сарояндагӣ. Сарояндагӣ ва боз ҳам сарояндагӣ. Ташаккур. Хуб, Амина менависад: Фирдавс Темуров барои эҷоди мусиқиҳоятон чӣ гуна саҳм мегузоранд? Чандта сурудам коркарди Фирдавс Темуров аст. Аз ин сурудҳо сурудам бод поёндозам аст. Ташаккур. Хуб, Исломӣ менависад, Исломӣ Мирзоев: салом, булбули хушовоз, дар тӯли ҳаётатон боре шудааст, ки дилатон аз санъат сард шуда бошад? Не, монитон, анами савол натитон, охи, илоҳим, сар нашавад, хунук нашавад, охи, ин ҳаёти ман, гуфтам ку. Бале. Хуб, боз ҳам ҳамин нафар: шумо мошин ронда метавонед? Шумо боре ҳам надидед? Хуб, Гуласал мошин меронад. Ман ҳатто ки аз баъзе мардҳо беҳтар. Беҳтар, бале, одатан занҳо. Хай, таъриф намекунаму, баъзе қоидаи роҳро вайрон мекунанд ва нигоҳ мекунам, ки анамо мард аст, баъд сахт феълам мебиёд. Рости гап, хафа мешавам, ки чӣ мардак шуда мошина хато меронӣ. Бале, ин, гӯем, ки таҳқиқот ҳаст, ки занҳо мошинро хубтар, яъне бо эҳтиёт, хубтар, бо эҳтиёткорона меронанд, зеро ки эҳтиёт мешаванд онҳо. Бале. Хуб, саволи дигар: салом, Гуласал, ҳар як суруде, ки месароед, бисёр ҷаззоб, ишқӣ ва ғамангез, дарднок, лекин форам аст. Ба ман писанд сурудҳоятон. Аз зиндагии худатон ҳаст ё ин ки не? Яъне сурудҳоятон аз зиндагии худатон? Аз зиндагии худам бисёриш. Аз зиндагии худатон. Ташаккур. Хуб, бо ҳамин гӯем, ки ман дигар саволҳое, ки такроран, мазмунан такрор буд, барои шумо вогузор намекунам. Вобаста ба маблағ, бар тӯи чанд пул меравед, хӯроки дӯстдоштаи шумо, аввалин суруди шумо, аввалин устоди шумо. Бале, хуб, ин суолҳоро шумо дар дигар ҷойҳо ҳам, фикр мекунам, ки ҷавоб гуфтед. Хеле кам мондааст вақти барномаи мо. Инҷо блиц аст. Блиц, яъне пурсиши кӯтоҳ аст бо ду намуди ҷавоб. Ман барои шумо суол вогузорӣ мекунам кӯтоҳ, шумо якеро интихоб мекунед, ҳатман якеро. Хоҳед, шарҳ медиҳед, нахоҳед, танҳо интихоб кунед, барои ман кифоя аст ва баъдан боз идома медиҳем. Хуб, блиц: ишқ ё кор? Кор. Кор. Орзу ё ҳавас? Нодуруст шуд. Ишқ, албатта, барои кор карданам ишқ дар кор ку. Фаҳмо. Хуб, қаблан ишқ буд. Орзу ё ҳавас? Орзу, албатта. Орзу. Телевизион ё ютуб? Ютуб. Ютуб. Зебогӣ ё ҷавонӣ? Зебогӣ, албатта. Интернет ё китоб? Дар интернет ҳам китоб ҳаст. Аст. Интернет. Хуб. Интизор мешавам ё ману дарё, ману дарё? Интизорат мешавам ё ману дарё, ману дарё? Ману дарё. Ману дарё. Хуб, шиноварӣ ё давидан? Давидан. Давидан. Саҳна ё оила? Оила. Оила. Хонаи ҳавлӣ ё хонаи баландошёна? Баландошёна. Хуб, охирон суоли мо даҳум, яъне ки блитси мо: нигоҳи нав ё нигоҳи дигар? Нав, албатта. Нав. Аз мо ташаккур. Хуб, Гуласал, савол аз Анвар Ахмедов. Анвар Ахмедовро мешиносед? Албатта. Хуб, ман шӯхӣ мекунам. Савол аз он нафар барои шумо вогузор мешавад ва шумо баъдан боз як савол барои меҳмони навбатии мо вогузор мекунед. Хуб, шумо боре ҳам ба тӯй бо либоси варзишӣ рафтаед, хизмат кардаед? Ин савол не, охи, не, нарафтем. Нарафтед. Хуб, ташаккур. Ва ҳатто ки либоси хай базе бошад ҳам, ами ба куркҳои, ба тадбирҳои майдатарин мерафтагӣ қатъиан намерам. Ман ба назди хеш бисёр шарти гузоштагӣ ҳастам, ки албатта тӯй тӯй аст, ин бояд ки фарқ кунад. Аммо либоси варзиширо бовар мекунед ё ин ки не? Мекунам, мекунам, албатта. Ташаккур. Хуб, як суол мегузоред ба меҳмони навбатӣ. Меҳмони навбатии мо метавонад варзишкар бошад, метавонад актёр бошад, ҳунарманд, метавонад. Ҳоло номаълум. Бале, ҳоло маълум нест, ки кӣ мешавад. Дар нақшаи ман, албатта, ки ҳаст чандин нафар. Боре ҳам гуфта бошанд барои модарашон, ки модарҷон, ман шуморо дӯст медорам, гуфта. Агар нагуфта бошанд, бо тариқи телевизионӣ ба камера нигоҳ карда изҳор кунам муҳаббаташонро. Фаҳмо. Ва аз фурсат истифода бурда, барои модарҷони азизам муҳаббатамро изҳор мекунам. Ва ҷони азизам, бисёр дӯст медорам, давлати ноёби ман шумо ҳастед ва мемонед. Ташаккур. Бале, аслан ҳамин гуна аст. Мо барои дӯстдоштаҳоямон, ҳамсарамон, ғайраву ғайраву ғайра ҳазорҳо ситора мекардем аз осмон, аммо барои модарамон гуфта наметавонем, ки модарҷон, ман туро дӯст медорам. Бале, ин мушкил аст аслан барои гӯем, ки он нафаре ки мушкил не, шумо ҳам гӯед. Намедонам. Хуб, модар, шуморо хеле дӯст медорам. Хуб, ташаккур, Гуласал. Як савол ё ин ки ду саволе, ки ба шумо писанд набуд аз ҷониби ман, кадом суолҳо буд, ба шумо писанд набуд? Писанд набуд? Не, ҳамаш хуб буд. Ба фикрам, ман дилгир шуда будам, ки анамин саволое, ки шумо дар куҷо хондагӣ ҳастед ё чи. Саволҳои обшуста. Ҳа, чанд бориҳо такрор ба такрор ин саволҳо барои ман дода шуда буд. Бисёр аз шумо такрор нашуд, ба фикрам. Яъне ҳама саволҳо барои шумо мақбул буд. Барномаи шумо. Ташаккур, саломат бошед. Ва охирон саволи ман барои шумо ҳамин аст, бо ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. Шумо метавонед барои ман як суол диҳед, агар хоҳед, албатта. Албатта мехоҳам. Анъанаро мо гӯем, ки хилофи анъана рафтор мекунем, одатан шумо ҷавоб. Саволи худатонро ба худатон савол медиҳам. Баъди 5 сол чӣ гуна тасаввур мекунед нигоҳи навро? Фаҳмо, нигоҳи навро. Хуб. Меҳмони шумо кӣ бошад? Амин дар ҷои ман кадом ҳофиз, кадом сарояндаи дунё менишастагӣ бошам? Ман медонам, ки то 5 сола сарояндаҳои мо адо мешаванд, ба фикрам. Хуб, медонед, Гуласал, хеле саволи мушкил ва ҷолиб аст. Ман аллакай гӯем, ки дурнамои худамро, шукрона, ки нақша кашида будам, гуфта будам. Бале, ва ман пас аз панҷ не, як ду солашро ман дар нақша доштам. Хуб, ман барои шумо мегӯям, аслан мо гӯем, ки бо вилояти Суғд маҳдуд намешавем. Ин барнома метавонад сайёр бошад. Мо меравем, бале, ба Душанбе ва ҳамчунин дар нақша медонед чи ҳаст? Хуҷанд, Душанбе, Тошканд, баъдан Русия. Ман умед мекунам, ки пас аз 5 сол мо ғайр аз Тоҷикистон берун мебарем ва бо шахсиятҳои дигар, масалан, Осиёи Миёна, гӯем, ки албатта, ки давлати наздиктарин ва дӯсту бародар Ӯзбекистон. Ман хеле мехоҳам равам бо гӯем, ки инҷо мусаллам аст, ки на танҳо ҳофизон, балки ҳама шахсиятҳое, ки дар ҷомеа эътироф шуданд, мебиёянд. Ман хеле мехоҳам, ки рафта бо он нафарон, бо шахсиятҳои Ӯзбекистон мусоҳиба анҷом диҳам. Ташаккур. Ман умед мекунам, ки ба саволатон ҷавоб гуфтам. Раҳмат. Хуб, ба мухлисонатон чӣ мегӯед дар интиҳо? Дар ҳама барномаҳо гуфта мегузарам: барои зиндагӣ аз ҳама чизи асосӣ ин саломатӣ аст, баъд обрӯи эътибори оилаи шумо аст. Ҳаминро таманно дорам: тинҷию осудагӣ бошад, ватанамо гулгул шукуфад, ҳама вақт. Коронавирус аз дунё, аз замин умуман нест шавад, албатта. Фақат дар мардуми азизамон, дар хонадонашон тӯй маърака бошад, хурсандиҳо бошад, мо санъаткорон миёна сахт баста хизмат кунем. Бале, ташаккур, чун мо дар арафаи Наврӯзи хуҷастапай қарор дорем, мо баҳорро барои шумо Албатта, муборак шавад, азизони ман, муборак шавад, Наврӯзатон муборак шавад, ҳар рӯзатон Наврӯз бошад, илоҳо. Бале, ташаккур, Гуласал. Бинандаи азиз, он нафаре ки тариқи хоҳ телевизион, хоҳ тариқи интернет моро пайгирӣ мекунед, ман лайкҳои шуморо интизор ҳастам ва шарҳҳоятонро дар комментария, яъне дар шарҳ менависед. Ҳар чизе ки хоҳед, нависед ва меҳмони навбатии моро шумо муайян кунед, ки кӣ бояд бошад. Шуморо дӯст. Ҳар чизе ки нагӯед, охи, ман одат кардагӣ ҳастам, ки фақат комментариҳои ман хуб аст. Бале, хуб, аслан барномаро ҷамъбаст карда будем ва дигар шумо маҷбур кардед, ки ман боз як суол диҳам. Ба шарҳҳои баъд шумо чӣ гуфта ҷавоб медиҳед? Мешавад, албатта, ин кам мешавад, агар аҳамият дода бошед, бисёр кам аст, лекин кӯшиш мекунам, ки анамин ҳам мумкин бекора набошад, ягон сабабаш ҳаст ва хатогии худамро албатта мекобам, агар бошад, ислоҳ кардан ба ҳаракат мекунам. Фаҳмам, ташаккур, хушомадед. Раҳмат. Бинандаи азиз, шарҳҳои хеле зебо нисбати Гуласал менависед, барои ман ҳар чизе ки хоҳед, нависед. Худоҳофиз, шуморо дӯст медорам, хайр.